از تقدیمات شهلا سیف‌الدینова. одами пурқувват оне нест ки беқувватро зур биёрад, балки оне ҳаст ки нотавонро ёрӣ диҳад то пурқувват шавад. тасодуф дар ҳаёт вуҷуд надорад. ин дунё барои мо ё имтиҳон аст, ё ҷазо аст ва ё мукофот. ҳаёт на он лаҳзаҳоест ки гузаштаанд, балки он лаҳзаҳоест ки боқӣ мондаанд. мо ҳамеша рад мекунем он чизеро ки моро интизор аст. агар хоҳед ки муваффақ бошед, чунон худро зоҳир кунед ки гӯё онро доред. онҳое ки китоб мехонанд ҳамеша онҳоеро ки телевизион мебинанд идора мекунанд. вақте касеро бо ангуштат ишора мекунӣ, дониста бош ки се ангушти дигарат ба сӯи туанд. душмани ашадии ту индудилагият аст. аз ҳамин сабаб ту бисёр чизҳоеро ки метавонистӣ ба даст биёрӣ аз даст медиҳӣ, ҳатто таҷриба накарда. наранҷед аз суханоне ки онро бо чашм надидаед. сирри муваффақият ин аст ки ҳамеша омӯзед вақте дигарон дар ҳоли хобанд. кор кунед вақте дигарон фақат ҳарф мезананд ва орзу кунед ҳангоме ки дигарон дар хоҳишионанд. беҳтарин таронаи қиссаҳо дар портали шаҳло сайфиддинова.